тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир барои шумо тоза анамихай комбахтои вишифкадори дубайша нишон метиҳам. имрӯз дар канали Тридочинкаи мо аз Хитоиш биромада буд арзонтаракош ва ям хушрубтан, вале ӯ моли Хитояй. ҳозир мехоҳам барои шумо комбахтои Дубая нишон диҳам. марҳамат, бисёр новинкаҳои хушрӯ омадагӣ ҳаст. ина бинед, диде аҷоиб баклако. ино донада 1000 сомонан, 950 сомонан. агар бо чанта гиред арзон мешава. ина то ана мира 950 сомонай. сурха бинед чӣ хушрӯ, аҷоиб. шифкаш худаш пурра. ана инчунин дариҷа анами гул ҳастай. ҳамирӯза видеои мо да Хитоиш буд. Хитоиш дар видео 650 буд. иҷада бошад тоза дубайскиш 800 сомон иглшай. як либосаш 800 сомон иглай. анаи 850 анаи намуд гулошон. марҳамат, и дубайски тозаш хоҳед дубайски заказ кунед, хоҳед Хитоиш. хулоса ҳамаш барои шумо дар ҳар видео ма мехоҳам пурратар фаҳмонамтона ки ҳангоми харидорӣ мақсад шумо дониста бошед ки кадом намуд кадом нархай. ира бинед чӣ хушрӯан ҳамаш. ази ман навори пеш тарак намедонам, як ҳафта пеш навор карда будам, боре ки навомада буд. аз ино и рангош набуд, камтарак буд. ҳозир бинед чӣ ранг бисёр омадай. хулоса 800 сомона, 850 сомона ва 950 сомона. ҳозир бо қиматтаракошам ҳастай, бошам барои шумо ман нишон метиҳам. ина тамошобинони азиз, иҷада инчунин фасони дигаш ҳастай 800 сомон. ина сериш хушрӯ. иш фиолетовияй, ина иш хай сурхи баландай, иш сери.